модарони, падарони, бобоҳо ва хоҳаро ва додаро, одамои бадахшон. Ман дина шаб интернетро тамошо кардам, ҳолатҳои шуморо дидам, бисёр дар ҳаяҷон задам. Илтимос, ман аз шумо хоҳиш дорам, ман модарам, соли ҳамин 90 сола дар ёд биёред, чӣ хешид, чӣ кор кардан хоҳарора, модарора, чӣ хел гушнагиҳо омад, чӣ хел кардем. Ҳамин дунёи тинҷира илтимос мекунам, вайрон накунед. Худованд на шуморо ҳаматона ҳама чӣ додааст, на гушнае, на ташнае, на личе. Илтимос ҳар каса гапша гӯш накунед. Пага бо ҳамин соли 90 сол меояд ба сартона, дигар баъд наметавонед шумо халос карда худтона. Ман Савхоз Туркманистон мешавам, деҳаи Тоҷикобод. Хай ман ҳамин гуфтаниро дорам, илтимос мекунам, хай фикр кунед, андеша кунед фарзандотона, насиҳат кунед бачаҳоа. Вай бачаҳо ҳар гуногун фикр мекунанд, шумо модаре, падаре, ҳамаи кор дар дасти модару падар мешавад. Илтимос фарзандотона насиҳат кунед.